ассалому алайкум бародаро, созен хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ. Мисли ҳар вақта навора то охира тамошо кунед дӯстон. нархҳои дастрасай боварӣ дорам ки маъқултон мешавад дӯстон. шахсое ки якум бор дар канали мо меҳмонанд ҳатман омода шавен ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва моро авон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Гапа зиёд намекунем дӯстон. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. фикротон ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 158 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯши мо аст Nissan Caravan соли барориш 2010. кузофи универсал, ранг бошад сабз, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошина гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтасе 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 221000 рубл. чихеле ки дар раст мебинем мошини ҳолаташ беҳтарин аст дӯстон. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунем. алиша мешава вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Lanos соли барориш 1997, кузофи хетчбек, ранг боша сервиси, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегирад. документош то моҳи апрел 2022 ҳаста. ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад гуфта. қарор дорам мошини мо дар ноҳияи Фархор бародаро. нархша боша гуфтасе 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 88000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад, алиша мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан рақамҳои соҳиби мошин дар занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A соли барориш 1992, кузофи седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошини 100% гуфта ҳуҷҷатош навай, мотор нав кардагем, хадавои 100%. фақат як камбудӣ дорад ки мешини ҳайш мекунед. тамом, дига ягон камбудӣ надорад гуфта срочно мефурӯшем. қарор дорам мошини мо дар ноҳияи Фархор бародаро. нархша боша гуфтасе 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 85000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфта савдош мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накунед бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2107 соли барориш 2007, кузов седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин гуфта яксола ҳуҷҷат дорад, мотор инжектор, я нарӯшка каска мегӯяд. тамом, дига ягон айб надорад гуфта фақат мошина мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Нуробод бародаро. нархша боша гуфтасе 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 94000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо савдо мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, як бор дига хотиррасон мекунем ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва моро авон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба эълони панҷум. як газели фурӯшӣ дорем бародаро. газели фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Ёгон. солаш 2005, мотор простой, ҳолаташ хубай гуфта срочно фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтасе дӯстон 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 94000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо савдо мешавад. чихеле ки дар раст мебинед ҳолати мошина дӯстон. шумо метавонед барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra J соли барорӣ 1699. кузофи хетчбек, ранг боша серебристӣ, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика, кондитсионер кор мекунад. Мошина барои хидм тайёр кардагим ай таҳти дил ягон расход надорад гуфтай, овоз надорад, тақ намегӯяд, зури бадай заминхар гуфтай, ҳамин сабаб мефурӯшумша мошина гуфтай. Баллонои мошин навай гуфтай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ваҳдат Дӯстон, нархша боша гуфтеса 45 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 284 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz E-Class соли барорӣ 1997, кузофи седан, ранг боша сафед, объем мотор бошад 2.5, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтай, маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. срочно фурӯхта мешавад гуфтай. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб, нархша боша гуфтаисай 30 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 189 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешава, савдорам мешава. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагиро ай даст натен. нархи хубуш кадай, марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz V124 соли барорӣ 1988, кузофи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рафти мошин зури бадай, объемуш D, D калид дорад, хадавои нав, 4 баллони нав, краска нав. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад гуфтай дӯстон. нархша боша гуфтаиса 27 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 170 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем, савдорам мешава. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ-2110 соли барорӣ 2003, кузофи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. аёчот бировардагиай срочно фурӯхта мешавад гуфтай. маълумоти бештари нависондагӣ нестай бародар. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе дӯстон. нархша боша гуфтаисай 9 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 56 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунам. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai X соли барорӣ 1996, кузофи седан, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, камбудӣ надорад. срочно сум дар кӯрак гуфтай мефурӯшум. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Нав бародаро, нархша боша гуфтаисай 18 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 113 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ёздаҳум мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Starex соли барорӣ 2000 сол, кузофи минивэн, ранг боша серебристӣ, объем мотор боша 3, сӯзишворӣ боша дизел, коробка механика. мотор гуфтай нав кардагим, блок вал навай, камбудии фақат як краскай, таги мошин гуфтай созай, акклиматор навай. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтаиса 22 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 139 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай занг занед, беҳуда занг назанед, арзон намекунам. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дувоздаҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra X соли барорӣ 1997, кузофи хетчбек, ранг боша сабз, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш. лок дорад, 4 баллони нав дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро, нархша боша гуфтаисай 32 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 202 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мекунем.
марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара ҳайхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охира тамошо кардем. зиндаву сарбаланд бошед. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.